ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони канали мошин савдо, ҳама каса бародару як бурди яхш омаден. Дар навори имрӯза мо 13 мошини фурӯшӣ дорем аз шаҳру ноҳияҳои кишвар. Мошинои аҷоиб бо нархҳои дастрас. Навора бародар то охира тамошо кун. боварӣ дорум мошин дилхоҳта меёвӣ. Ва бародарое ки якум дар канали мо меҳмонанд, ҳатман об нашавен. Ва бародарое ки мошини фурӯшӣ замин хона доранд ва мехоҳанд ҳар чӣ зудтар ба фурӯш гузоранд, марҳамат бародаро, рақамҳои мо дар рӯи экрани шумо меброяд. имо ватсап ҳастай ва мо равон кунем ва мо бошад дар навори оянда пешкаши харидорон мекунем. раҳмат барои дастгириётон, барои лайкотон ки дар ҳар як навор дастгирӣ мекунен. зинда ва сарбаланд бошен. фикрҳои худтонро дар зери видео дар комментария нависен ва мо боша мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. курси имрӯза дар рӯи экрани шумо меброяд. марҳамат ва мо боша навори имрӯзаро сар мекунем. рафтем. навори имрӯзаро сар мекунем. якум мошини фурӯшӣ ҳастай. хундай портер соли барориш 1999 сӯзишворӣ дизел. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, камбудӣ надорад. айни ҳол мошин қарор дорад дар шаҳрисор ва мошина гуфтааст срочно фурӯхта мешавад ва нархша боша гуфтааст 55000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 372000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёен ай пеш бо муомила мекунем, арзон мешавад. дар ҳамин рақаму имо ватсап ҳаст. бародаро метавонед ба тариқи имо ватсапам муроҷиат кунед ва ин бародар ҷавоб мета. барои маълумоти пурра ва аниқтар марҳамат худтон занг занед бо иловагӣ маълумотаи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. дуюм мошини фурӯшӣ ҳастай. мерседес бенз C класс соли барориш 1998. авиё мотор боша DV0 сӯзишворӣ боша газ бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, мега 1 сола ҳуҷҷат дорад. мошин сечкаи классика гуфта 4 баллони нав дорад, маслан нав, кондитсионер кор мекунад. газ евро 4 задагӣ, задагӣ пусидагӣ надорад, харӯшидагирам надорад. срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри ваҳдат қарор дорад ва нархша боша гуфтааст 55000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 372000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёен бо айпеш маслиҳат мекунем. барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. сеюм мошини фурӯшӣ ҳастай. Opel Astra J соли барориш 1999. мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад. мотор 16 клапанай. кузовш задагӣ нестай гуфта пусидагирам надорад. ҳуҷҷатош солона ҳастай, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри бохтар қарор дорад ва нархша боша гуфтааст 35000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 237000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо муомила дорад, арзона мекунемша. барои маълумоти иловагира ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештараи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. чорум мошини фурӯшӣ ҳастай. Opel Astra F соли барориш 1998. мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад, мега документош 2 моҳи дига мондай. дигар ҷош ҳамаш 100% бе камбудия срочно сум дар кораи фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтааст 33000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 223000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёен ай пеш бо муомила дорад, камтар арзон мешавад. барои маълумоти пурра ва аниқтар ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагираи худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нархи хубуш кадай марҳамат занг занед. панҷум мошини фурӯшӣ ҳастай. Opel Vectra B соли барориш 1997. мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, гуфтай нав мотор кардамша, акклиматори нав дорад, срочно фурӯхта мешавад. айни ҳол мошин дар шаҳри душанбе қарор дорад ва нархша боша гуфтааст 26000 сомон ки бо рубли имрӯза бародаро гардонем 176000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта биёен бо айпеш арзон мешавад. варианти алиширам ҳастай гуфта дошта бошен, вариантҳо марҳамат пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтар рақамҳои соҳиби мошин дар рӯи экрани шумо. шашум мошини фурӯшӣ ҳастай. Daiwon Nexica соли барориш 2002. мотор 1.6 литр. кузов седан, сӯзишворӣ боша газ, бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дорад, гуфтаи соҳибаш техасмотор то охири сола ҳастай, фавран фурӯхта мешавад. мошин айни ҳол дар шаҳри хуҷанд ва нархша боша гуфтааст 14500 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 98000 рубл мешавад. харидор аниқ боша гуфта бо савдо мешавад, савдо фақат дар пеши мошин. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти пурра ва аниқтар
бештара аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. Канали моро бародаро дастгирӣ кунед. Мо ҳар рӯза беҳтарин мошинҳо бо нархҳои дастрас аз шаҳру ноҳияҳои кишвар пешкаши харидорон мекунем. ҳафтум мошини фурӯши Лада Приора. Соли барориш 2008 сол. Мотор 1.6 литр. Сӯзишворӣ боша бензини холӣ, коробкаш механика. Мошинча гуфта тайёра, ягон камбудӣ надора. 6 моҳи дига ҳуҷҷат дора. Срочна сум дар кора фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтеса 30,000 сомон ки бо рубли имрӯза мешава 203,000 рубл. Харидор ане боша гуфта бо биёин ай пеш арзон мешава. Ба телефон арзон кардан намешава, беҳуда занг назанед. Варианти Алиширам дора гуфта марҳамат боша пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экранда муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. ҳаштум мошини фурӯшӣ аст Volkswagen Golf. Соли барориш 2000 сол. Мотор 1.6 16 клапана. Сӯзишворӣ боша бензин, газ, гази евро 4, коробкаш механика. Мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дора, срочна фурӯхта мешава. Маълумоти бештар нависондагӣ нест. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ба нақша боша гуфтеса соҳибаш 30,000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 203,000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфта муомила дора бо арзона мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. нӯҳум мошини фурӯши аст Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 1994. Мотор 1.8 литр. сӯзишворӣ боша бензин, коробкаш механика. мошин дар ҳолати хуб қарор дора. бензини холи гуфта ҳуҷҷатош 1 сола ҳастай. мотор масалан намехӯра, хадавоишам созай, баллонош навай, фавран фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Сор қарор дора ва нақша боша гуфтеса 40,000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 270,000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфта муомила дора бо арзон мешава. алишам мешава вариантҳо боша гуфта пешниҳод кунед. барои маълумоти иловагира ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. даҳум мошини фурӯши аст Opel Vectra A. соли барориш 1996. Мотор 1.8 литр. сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин дар ҳолати беҳтарин қарор дора. 5 электропакет дора. ягон камбудӣ дард надора гуфта соҳибаш срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтеса 25,000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 169,000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфта бо муомила дора арзонам мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 11 мошини фурӯши аст Opel Astra F. соли барориш 1994. кузов универсал. мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин гуфта ҳуҷҷат надора, айчот бировардагиай, хадавоиш миёнай, срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтеса 17,500 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 118,000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфта бо камтар муомила дора арзон мекунемша. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 12 мошини фурӯши аст Mercedes-Benz C-Class. соли барориш 1985. Мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша дизелай, коробкаш механика. мошин гуфта состояниш 100% 1 сола ҳуҷҷат дора, фақат мешини ҳайш мекунӣ, камбудӣ надора, срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Душанбе ва нақша боша гуфтеса 13,000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 88,000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфта муомила дора бо арзон мешава. алишам мешава вариантҳо боша гуфта пешниҳод кунед. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти иловагира аз худи соҳиби мошин дарёфт кунед. 13 мошини фурӯши аст Daewoo Lanos. соли барориш 1999. Мотор 1.6 литр. сӯзишворӣ боша бензин, газ, коробкаш механика. мошин гуфта беҳтарина, ягон камбудӣ надора, дар ҳолати хубай срочна фурӯхта мешава. айни ҳол мошин дар шаҳри Бохтар қарор дора, маълумоти иловагӣ нест. нақша боша гуфтеса бародаро 13,000 сомон ки бо рубли имрӯза гардонем 88,000 рубл мешава. харидор аниқ боша гуфта бо биёин муомила дора арзонам мекунемша. варианти Алиширам дора пешниҳод кунем гуфта дошта бошем вариантҳо. барои маълумоти пурра ва аниқтара ба даст овардан бародаро ба рақамҳои дар рӯи экран муроҷиат кунед ва маълумоти бештар аз худи соҳиби мошин
дарёфт кунед. ва дӯстони азиз, бародарон, дар ҳамин ҷо имрӯза эълонҳои мо ба анҷом мерасад. раҳмат ки навора то охира тамошо карден. зинда ва сарбаланд бошен. фикротона ҳатман дар зери видео нависен бародаро. то навори оянда дар ҳар ки ҷое бошен худтона эҳтиёт кунед. худованд нигаҳбони ҳар яки мову шумо бошад. то навори оянда хайр.